Имрӯз ҷумъа аст ва шуморо ба тамошои барномаи хабарии Радиои Озодӣ даъват мекунем. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Бо ҳам мебинем, ки дар барномаи 6 июл кадом мавзӯъ матраҳ мешавад. Дар вилояти Хатлон додситонӣ сабаби марги модару кӯдакро таҳқиқ мекунад. Сокини ноҳияи Ҳамадонӣ дар таваллудхона фавтид. Шаҳрвандони Тоҷикистон аз боҷи ҳангуфти Ӯзбекистон барои воридоти мол шикоят доранд. Аввалаш нормальный буд, айсуна бор мебурдем, аусуна. Ана ҳози мо айҷа бор бурданӣ шудем, ҳози бор намемона. Ай 2 кило зиёд як шарванда. Ғизои мексикоӣ дар масҷидҳои Амрико ва ё талоше барои ба ҳам овардани ҷамоаҳои муҳоҷирон. Дар вилояти Хатлон додситонӣ ба тафтиши марги як зани ҳомила ба ҳангоми таваллуд пардохтааст. Мавлуда Ғоиб ва сокини 35-солаи ноҳияи Ҳамадонӣ шаби 30 июни имсол ҳангоми ҷарроҳӣ дар таваллудхона фавтидааст. Пайвандонаш иддао доранд, ки хунукназарии пизишкон боиси марги мавлудаву фарзандаш шуд. Пизишкони таваллудхона ин гуфтаҳои хонаводаи мавлударо дар мавриди беэътиноӣ рад карданд. Онҳо мегӯянд, барои наҷоти ин модар ҳар кореро, ки аз дасташон омад, карданд. Тоҷикистон аз назари маргу мири модару кӯдак дар Осиёи Марказӣ дар мақоми аввал аст ва солҳост талош дорад, то ҷони теъдоди ҳарчи бештари модарону кӯдаконро наҷот бидиҳад. Баъди боз шудани марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон дар моҳи марти имсол бозори тоҷирони ду тараф низ ба қавли хеле гарм шуд. Дар назди гузаргоҳҳои марзӣ садҳо нафарро мешудид, ки бо халтаҳои бузург ва молу коло ба ду тараф раво мекарданд. Аммо муқаррароте, ки ба тозагӣ Ӯзбекистон ҷорӣ намудааст, тоҷиронро нороҳат кардаву онҳо мегӯянд, манбаи даромадашонро аз даст медиҳанд. Мирзонаби Холиқзод дирӯз аз гузаргоҳи дӯстии шаҳри Турсунзода баргашт. Камол Низомов, сокини Самарқанд, аз Ӯзбекистон ба бозори Панҷакент маҳсулот оварда, аз бозори Корвони Душанбе тавассути гузаргоҳи ноҳияи Турсунзода ба бозори Деҳнав пойафзол мебарад. Ин дафъа Камолро нагузоштанд ин пойафзолҳои харидаашро вориди Ӯзбекистон кунад. Ҳоло тақозо доранд, ки танҳо 10 кило борро ба Ӯзбекистон гузаронем. Борам зиёд аст. Гумруки Ӯзбекистон барои ин борҳо $250 хостааст. Агар ин маблағро пардохт кунам, бароям чизе боқӣ намемонад. Дар баробари Камол даҳҳо нафар аз тоҷирони ҳар ду кишвар чанд рӯз боз дар паси марз мондаанд ва наметавонанд мисли пешина миқдори зиёди молу маҳсулотро вориди Ӯзбекистон кунанд. Ҳукумати Ӯзбекистон дар гузаргоҳҳояш бо Тоҷикистон, аз ҷумла дар Турсунзода, Пахтаобод, ворид намудани маҳсулотро маҳдуд намудааст. Ана ҳози мо айҷа бор бурданӣ шудем, ҳози бор намемона. Ай 2 кило зиёд як шарванда, як одамда, як нафар. Ана аз он ҷо то чанд қай метавонӣ оварда? $3000, $5000 монсо давус. Тақрибан 4 рӯз пеш, яъне 1 июл, баъд аз он ки ҳукумати Ӯзбекистон дар ворид кардани мол ба Тоҷикистон, яъне маҳдудият ворид кард, дигар як мушкилии зиёде барои соҳибкорон ба вуҷуд омадааст. То чанд рӯзи пеш, яъне то 1 июл, ин маҳдудият вуҷуд надошт ва дар бозорчаи назди ин гузаргоҳ ҳамарӯза то 300 нафар шурӯъ аз боркашонҳо ва тоҷирон ҷамъ меомаданд. Ҳоло танҳо чанд соҳибкор дида мешуд, ки дар интиқоли борашон ба Ӯзбекистон мушкил доштаанд. Хусусан онҳое, ки дар инҷо аз тарафи Тоҷикистон ба Ӯзбекистон бор мебаранд, мегӯянд, ки хеле ба мушкил рӯбарӯ шуданд, чунки ба ҳар навъи бор то 2 кило иҷоза аст ва ҳамагӣ барои ҳар нафар 10 кило бор иҷоза аст, ки ба Ӯзбекистон интиқол диҳад. Оғози маҳдудсозӣ дар марзи Тоҷикистон ба Ӯзбекистон пас аз он ки Тоҷикстандарт риояи талаботи беҳдоштиро ҷиддӣ гирифт, воридоти тухм аз Ӯзбекистонро маҳдуд кард ва ҳоло нархи тухм боз ба сатҳи пешинаш баргашт. Дар бозори назди марзӣ мушоҳида мешавад, авҷи имтиёзҳо ба тоҷирон ба поён расидаву муқаррароти расмӣ аз ҳар ду ҷониб роҳандозӣ мешавад. Мирзонаби Холиқзод, Шодмон Ятим, Радиои Озодӣ, Турсунзода. Дар зимн имрӯз бархе ширкати ӯзбекистонӣ намунаи маҳсулоти худро дар намоишгоҳи байналмилалӣ ба маъраз гузоштанд. Намоишгоҳи мазкур имрӯз дар Хуҷанд оғоз гардида, дар маҷмӯъ 200 ширкатро аз Тоҷикистону Ӯзбекистон фаро гирифт. Гузориши навбатии мо дар ҳамин бора аст. Инҷо истеҳсолкунандагони меваю сабзавот, шарбату шириниҳои аз онҳо омода гардида, қолин ва матоу либосҳо аз пахтаву абрешим, дар маҷмӯъ маҳсулоти саноати сабуки маҳаллӣ харидор меҷӯянд. Баракат Исфара бузургтарин корхонаи коркарди меваю сабзавоти маҳаллӣ дар шимоли Тоҷикистон аст, ки иқтидори моҳонаи он Коркарди 250 тонна меваю сабзавот аст. Мо бояд супермаркетҳо дарёфт кунем, фурӯшем, масалан, дар хориҷҳо супермаркетҳо, дар Қазоқистон. Аввал мо мехоҳем, ки давлатҳои ҳамсоя ҳамкорӣ кунем: Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон. Дар вилояти Суғд солона ҳудуди 100 ҳазор тонна меваи хушк истеҳсол мешавад, вале содироти он мунтазам нест. Тоҷикистон ба бозори кишварҳои ғарбиву хориҷаи дур роҳи мустақими баромад надорад ва тавассути кишварҳои сеюм роҳ меҷӯяд. Аз ҷиҳати дигар, молҳо низ аз нигоҳи намуд бозоргиру рақобатпазир нестанд ва дар гирифтани сифатномаҳои байналмилалӣ низ мушкил доранд. Вале харидорони хориҷӣ мегӯянд, пешрафтҳоеро дар намоишгоҳи панҷуми тиҷорати Суғд мушоҳида карданд. Қаблан дар толори намоишгоҳ бештар меваю зардолу буд, вале имсол дар баробари зардолуи тару хушк, ки як бренди меваи хушсифати Тоҷикистон аст, маҳсулоти саноати сабук ҳам пайдо шудааст. Маълум аст, ки минтақа рӯ ба рушд дорад ва мо бо қаноатмандии бузург дар Хуҷанд барномаи навсозии хатти троллейбусро рӯи даст дорем. Имсол дар намоишгоҳи байналмилалии тиҷоратӣ дар Хуҷанд ширкатҳои истеҳсолии Ӯзбекистон бори дуюм иштирок карданд. 40 ширкат аз ин кишвар, умдатан аз минтақаҳои Тошканд ва Фарғона, барои таблиғи маҳсулоташон омаданд. Мо дар Тошканд корхонаи истеҳсоли трансформатор дорем ва пешниҳод гирифтем, ки чунин корхонаи муштаракро дар Тоҷикистон низ боз кунем. Ҳамчунин дар бахши саноати сабук, дар истеҳсоли қисмҳои эҳтиётӣ барои нақлиёт, текстил ва тиҷорат низ пешниҳодҳои ба роҳ мондани ҳамкорӣ гирифтем. Намоишгоҳи байналмилалӣ дар чаҳорчӯби анҷумани шартномабандӣ соли панҷум аст, ки дар вилояти Суғд доир мегардад. Ин маҳфилҳо ягона имкониятест, ки тавлидкунандагону фурӯшандагон ва харидорону шарикони ҳамкориро аз Тоҷикистону Русия ва Ӯзбекистон ва чандин кишвари дигари пасошӯравӣ бо ҳам рӯбарӯ мекунад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Ҳукумати Афғонистон талош дорад нооромиҳо дар шимоли ин кишварро, ки баъди барканорӣ ва ҳабси собиқ раиси пулиси вилояти Форёб Низомиддин Қайсарӣ аланга гирифтанд, хомӯш кунанд. Тарафдорони Низомиддин Қайсарӣ талаб доранд, ки ин ҳампаймони фармондеҳи маъруфи узбек, генерал Абдурашид Дустум, озод карда шавад. Тафсилот аз Каюмарсиято. Ҳукумати Афғонистон бо ҳадафи эҳёи назму субот ва рафъи ташаннуҷ ҳайатеро ба вилояти шимолии Форёби ин кишвар фиристодааст. 2 июл баъд аз ҳабси раиси полиси Форёб Низомиддин Қайсарӣ дар маркази ин вилоят, шаҳри Маймана, эътирози саршор аз хушунат бо тақозои раҳоии ин ҷангсолор ба амал омад. Қайсарӣ аз муттафиқони генерали узбектабори афғон Абдурашид Дӯстум ба шумор меравад. Ноиб президенти Афғонистон, генерал Дӯстум, ҳоло дар Туркия аст. Ба навиштаи хабаргузории Рейтерс, бар асари бархурдҳои рӯзи 4 июл камаш як эътирозгар кушта ва нӯҳ каси дигар ҷароҳат бардоштанд. Тақрибан 2 рӯз меша, ки як тазоҳурот густарда дар Фориёб ҷараён дорад. Ҳеҷгоҳи ҳеҷ кудом ниҳод, на амниятӣ, на як масъули ҳукуматӣ, на як шахси зисалоҳ як посух дурусти барои садои мардуми Фориёб то ҳанӯз надоданд. Муҳаммад Ҳаниф Ризоӣ, сухангӯи гурӯҳи 209 Шоҳин, ки дар шимоли Афғонистон мустақар мебошад, гуфт, ҳайати ҳукумати Афғонистон бо раҳбарони қабилаҳо, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва пешвоёни рӯҳонии минтақа дидору гуфтугӯ дошт. Рӯзи панҷшанбе Ризоӣ гуфт, дар музокирот мувофиқат ҳосил шуд, ки эътирозҳо мутаваққиф шуда, дукону бозорҳо дубора дарҳояшонро ба рӯи муштариҳо боз кунанд. Аммо расонаҳои маҳаллӣ гузориш доданд, ки раҳпаймоиҳо бо талаби раҳоии Қайсарӣ дар ноҳияи Андхӯи вилояти Форёб идома доранд ва эътирозгарон шоҳроҳи калидиро бастаанд. Бар илова, эътирозҳои зидди ҳукуматӣ дар вилоятҳои Ҷузҷону Бадахшон ва Тахори Афғонистон тавсеа ёфтанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Ҳеҷ чизе ба ғайр аз ғизо инсонҳоро зуд ва осон ба ҳам наздик намекунад. Барои ҳамин гурӯҳе дар Амрико тарҳеро бо номи мошини тако барои ҳар масҷид шурӯъ карданд, то аз роҳи якҷояи тановули ғизои маъруфи мексикоӣ мардумро ба ҳам наздик кунанд. Гузориши ҳамкорони мо аз Садои Амрикоро бо ҳам мебинем. Мошини тако чанд қадам дуртар аз масҷиде дар маҳаллаи африқои таборон ва мексикоиҳо дар Лос Анҷелес. Намозгузорон ва лотинитаборон барои бо ҳам хӯрдани такои ройгон ба ин ҷо даъват шуданд. Мошини такои ройгон ташаббуси Бен Васкес ва Ризо Ҳамида аст. Бен мексикоӣ ва Ризо фаластинист. Соли 2015 вохӯрданд ва тасмим гирифтанд дар баробари табъизи афзояндаи муҳоҷирон дар Амрико ду ҷомеаи бузургро ба ҳам биёранд. Ҳар чизе ки ба як ҷомеаи табъиздида рух дод, дар ниҳоят бо ҷомеаи дигар ҳам мешавад. Мо бо бадгӯиҳои афроде мубориза мебарем, ки аз мо аҳриман месозанду рӯҳияамонро мешикананд. Мо бо ҳам нон мешиканем, суҳбат мекунем ва пешқазоватҳоеро аз байн мебарем, ки дигарон нисбати мо доранд. Мошини тако дар ҳар масҷидро соли 2017 сар доданд. Аз он сол 30 000 такоро дар байни 8 000 нафар тақсим карданд. Мошинашон роҳи дуре аз Калифорния то Мексикаро тай карда ва на фақат тако, балки паём ба зидди кинаву нажодпарастӣ овардааст. Мо чун мардуми гандумгун ҳар рӯз ба бадгӯӣ дучор мешавем. Вақте мефаҳмӣ айни бархӯрд бо дигар гурӯҳҳо ҳаст, дилат реш мешавад. Чунин ҳамоишҳо, ошноӣ бо дигар ҷомеаҳо хуб аст, чун мефаҳмӣ, ки ба ин ҷо тааллуқ дорӣ ва лоиқи зиндагӣ дар ин ҷо ҳастӣ. Ташаббускорони мошини тако барои ҳар масҷид ҳамаро аз пеш фикр карданд. Гӯшти такояшон ҳалол аст. Ҳарчанд бисёриҳо намедонанд, вале баъзеҳо бовар доранд, ки тако ҳамон шаурма аст, ки аз Ховари Миёна ба Мексика омадааст. Вале барои Ризо ва Бен муҳим ҳар чизест, ки мардуми фарҳангҳои гуногунро ба ҳам наздик мекунад ва аз ҷумла алоқаи муштараки онҳо ба тако. Мо бармегардем ба Тоҷикистон. Бо сипарӣ шудани 2 моҳ аз даргузашти шоири маъруфи тоҷик Мумин Қаноат, дирӯз дар нишасти хос ҳампешагон ва аҳли адаб ӯро ёдоварӣ карданд. Дар ин маҳфил ҳамзамон китоби тозанашре муаррифӣ гардид, ки дар он паёми тасаллияти чеҳраҳои саршинос вобаста ба реҳлати Мумин Қаноат гирд оварда шудааст. Барот Юсуфӣ дар ин маҳфил буд. Мумин Қаноат, шоири шаҳири тоҷик, дар як маҳфиле дар Душанбе ба унвони як инсони шикастанафс ёд шуд, ки муқаддасоти миллиро ҳеҷ гоҳ ба молу сарват иваз накард. Ман фикр мекунам, ки агар Мумин Қаноатам дар зери пӯсташон аз ин баъзе давлатталабию сарватхоҳию ин чизо агар мебуд, чизе ба бисёр ҷойҳои олитарам аз ҷиҳати молию сарватӣ мерасиданд. Ин идомаи ёддошт ва андешаҳои ҳаводорон ва ҳамқаламу шогирдон аст, ки дар китоби тозанашре ба унвони «Ба дида нақши рӯи ту» гирд омадааст ва дар як маҳфиле дар Душанбе муаррифӣ шуд. Мо дар як муддати кӯтоҳ ҳама ин андешаҳоро ҷамъоварӣ кардем. Беҳтарин суханҳо, беҳтарин шеърҳо, беҳтарин андешаҳо дар ин се рӯзи суги устод Қаноат гуфта шуд. Фақат он чизе ки дар ин 3 рӯз гуфта шуд ҷамъоварӣ шудааст. Фақат ин 3 рӯз, яъне ки чи аз дохили Тоҷикистон, чи аз буруни Тоҷикистон. Бо гузашти тақрибан 2 моҳ аз фавти шоири зиндаёд Мумин Қаноат, ҳанӯз ҳам дар суги ӯ нишаставу марсияи ӯро сароидан идома дорад. Вуҷуди ту ало устод тори хуби дарвоз аст, бигӯ оҳанги ҳастиро куҷо оғоз, куҷо анҷому оғоз аст. Мумин Қаноат аз тавонотарин шоирони муосири тоҷик ва шахсиятҳои сиёсии замони шӯравӣ буд, ки дар солҳои мухталиф барои рушди фарҳангу забон ва адабиёти тоҷик ранҷ кашид. Гузориши Барод Юсуфӣ буд ва бо ин хабар барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Ҷузъиёти хабару гузоришҳои имрӯзу дирӯз ва мавзӯи рӯз дар сомонаи мо cw.ozodi.org гузошта шудааст. Саҳифаҳои мо дар ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ назири Твиттер, Фейсбук, Одноклассник ва Инстаграм фаъол аст ва шумо метавонед унҷо низ хабару гузоришҳои моро бихонед ва албатта тамошои Озоди видеои Ютубро фаромӯш накунед, ки унҷо мо наворҳои ҷолибро мегузорем. Ҷаҳони сипос барои ҳамроҳӣ ва то барнома рӯзи душанбе. Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.